You have this weird energy. ҳамаи мо медонем ки TikTok чист. дар бораи ин барнома надонистани он душвор нест, хусусан дар бораи одамоне ки дар он ҷо шоҳкориҳои хандадорро ба навор мегиранд. аммо ҳоло сухан дар бораи рақс ва челленҷ намеравад. акнун видеои воқеан даҳшатнок ва дар бораи паҳлӯҳои торик ва ғамангези TikTok-ро пешкаш хоҳем кард. ҳодисае ки дар ин наворҳо рух додаанд қасдан ба навор гирифта нашудаанд. кадрҳо дар ин наворҳо бениҳоят ҳаяҷоновар ва даҳшатнок хоҳанд буд. видеои моро аз аввал то ба охир бегузаронидан тамошо кунед ва лайкҳоро фавран гузоред. пушаймон нахоҳед шуд. аз фаъолияти шумо мо хушнуд хоҳем шуд ва мо лаҳзаҳои даҳшатнок аз TikTok-ро дорем ва пешкаши шумо мекунем. рафтем. агар шумо аз надоштани мӯи сар ва риш озурда гаштед, агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед фарбеҳ шавед ва ё фарбеҳ ҳастед мехоҳед хароб гардед, агар шумо хунукӣ доред ва дар ҷойгоҳ ранҷ мебаред ва мехоҳед мардонагии худро бақувват кунед, пас ба ширкати Азия Маркет занг занед ва дороҳои гиёҳии табииро дастрас намоед. саломатии шумо бойгарии мост. рақамҳо дар рӯи экран. корбари TikTok бо номи Наёмӣ мегӯяд ки баъзе ҳаракатҳои рақсиро бо мусиқӣ иҷро карда истода буд. аммо моҳияти видео дар рақс нест ва як лаҳзаи даҳшатнок ки тасодуфан рух додааст. духтаре ба экрани телефон нигариста ҳаракатҳои рақсӣ ӯро тамошо кард. чӣ ҳодиса рух дод, шумо мушоҳида кардед? ман ба шумо мегӯям, дар паси ӯ як шахси торик пайдо мешавад ки дар наздикии китфи чапаш дар як силуэти одам дар торикӣ ҳаракат мекунад. ва агар шумо видеоро сус кунед тамошо кунед, шумо метавонед чеҳраи бади зарарнокро бо чашмони равшан бубинед. ин аст ки видеоро худи TikTok аз саҳифаи TikTok-и вай тоза кардааст. ин кор пас аз оне карда шуд ки муаллифи Наёмиро огоҳ карданд ки дар паси ӯ як чизи даҳшатнокро мушоҳида кардаанд. зане бо номи Эби дар аккаунти TikTok-и худ видеои рақсиашро сабт кардааст. зан бо шавқу завқи баланд рақс мекунад ва ногаҳон дар назди ӯ дар як мижа задан дар қиёфаи торик ҳангоми сурудхониаш як ҷисм пайдо шуда аз байн меравад. ин ҷисм ҳаракатҳои мураккаби инсонӣ дорад, аммо хеле зуд ноаён шуд. баъзе корбарон фикр мекунанд ки ин ҷисми сиёҳ чизе беш аз таҳрир яъне монтаж нест ё ҳаракати саҳнавист ва дигарон боварӣ доранд ки ин ҷинни воқеӣ дар чорчӯбаи экран ворид шудааст. шумо дар ин мавзӯъ чӣ фикр доред? дар ин видеои TikTok мо падари кӯдакро мебинем ки дар ҳайрат афтода экрани мониторро менигарад ва намефаҳмад ки чаро дар бистари писараш як кӯдаки дигаре ҳаст. як сари хурд чапа шуда ва болоро менигарад. вақте ки падари кӯдак пай бурд, ваҳшатзада шуда гурехт. барои фаҳмидани он ки чаро кӯдаки дуюм дар гаҳвора аст, дубора баргашт. аммо вақте ки ба гаҳвора наздик шуд, он кӯдак нопадид шуда буд. аз нав видеоро такрор бинед ва гӯед ки мумкин аст ки ин ҷин бошад ва ё ин ки курпа ё бозича шакли аҷиберо гирифта бошад. ман шояд хато кунам ва падари кӯдак то ҳол нафаҳмидааст ки чӣ буд. шумо дар ин бора чӣ назар доред? You son of a... ду бача омӯзиши қабристони маҳаллиро ба навор гирифта истодаанд. онҳо ҳатто гумон намекунанд ки ҳоло чӣ мешавад. видео ба TikTok партофта шуда буд. онҳо дар қабристон чанд соат вақт гузаронидаанд. бачаҳо як қабри аҷиби қадимиро диданд ки аллакай дар он ҷой буд. маҳз ҳамин қабр таваҷҷӯҳи онҳоро бо сурохиаш ҷалб кард. гӯё касе мехоҳад аз он ҷо берун шавад. оператор аз рӯи кунҷковӣ камераи худро ба сурох наздик мекунад ва ана ин ҳодиса рӯй медиҳад. Hey man, What's look at up? this one. It's like Oh. apart. Yeah. What the? Dude. Can you see in there? Almost. дасти дарози рангпарида ки тақрибан нохун надорад аз ин сурохӣ ба берун мебарояд. аммо ин ба монанди лухтак ба назар мерасад. дар воқеъ ба шахси мурда шабоҳат дорад. шумо чӣ мегӯед? зомби аз қабр бармехезад, ҷин ва ё ҳанӯз ҳам бо достони хеле бофарҳанг сохта шудааст, яъне монтажи хуб аст. бинобар ин видео дигар маълумоте наёфтем. фикрҳои худро дар комментария нависед. бачае ки дар хона танҳо аст қарор кард ки рақси худро ба навор гирад ва дар сабти камера ҷине афтидааст ки як тамошобини TikTok дар комментарияш навишта хабар дод. худи ҷавон бошад қайд кард ки тасмим гирифтааст дар хона истироҳат кунад
ҷин ва чизе ба назар мерасад ногаҳон нопадид шуд. Блогер қайд кард, ки то даме ки дар комментария нанавиштанд, ин ҳодисаро ӯ пайхас накардааст. Мард тарсид ва шаби дигар аз хоби баде ки дида буд шикоят кард. баъзе корбарон ба блогер бовар накарданд, фикр карданд ки худи ӯ видеоро роҳбарӣ кардааст. Мард исрор меварзад, ки ӯ дар хона танҳо буд ва ба видео рабте надорад. тиктокер бо номи Рика дӯсти худ Ҷекро шабона ба навор гирифта истодааст, то тафтиш кунад, ки чӣ гуна садое аз ҷангал мебарояд. вақте ногаҳон чизе аз ҷангал баромада ба сӯи онҳо равона шуд, Wait, what is that? дар видео махлуқи номаълуми воқеан даҳшатноки аҷибе ба назар бузург менамояд, ки гӯё он якчанд тонна вазн дорад. дар сарам саволҳои зиёде пайдо шуд. аввал ин ки хирс аст ва ё гурги бузурге? Чӣ гуна махлуқ аст ва андозаи ин барои хирсу гург бениҳоят бузург аст? Чӣ фикр доред? Ин чӣ гуна ҳаюло мебошад? тиктокер бо номи Сидней мутмаин аст, ки филтри снепчати вай як ё ду чеҳраи ҷинро пайдо кардааст. дар ҷадвал ё девор аксҳо ё силуэтҳои рӯи одам мавҷуд нестанд. агар ин хатогии снепчат набошад, пас аз ин ҳодиса одамро ба ваҳшат меорад. Сидней ба ӯ мегӯяд, ки агар ӯро бубинад, забонашро дароз кунад. ва чизи даҳшатбор дар он аст, ки пас аз лаҳзае вай забонашро дароз кард. ман фикр намекунам, ки ин як тасодуф аст, аммо дар ҳар сурат худатон бубинед. дертар ҷин дар ҷои тамоман дигар пайдо мешавад, на мисли замони гузашта. пас аз якчанд сония як ниқоби дигари сагҳо пайдо шуданд ва вақте ки Сидней дубора пурсид хубӣ ё бад, дар ин лаҳза ҳамаи ниқобҳо тамоман нест мешаванд ва дигар пайдо намешаванд. шумо дар бораи ин мавзӯъ чӣ фикр доред? Дар комментария нависед ва мо наворро идома медиҳем. Stick your tongues out if you can see me. Yo, there's two of them. Are you good? Are you bad? Are you good? It disappeared. корбари тикток бо номи Кайла худро дар оина ба навор гирифта истодааст, вақте ки ногаҳон пай бурд, ки ниқоб чеҳраеро дар гӯшаи хонааш мушоҳида мекунад. ниқоб ҷуфт чашм, бинӣ ва даҳонро дуруст паси худ нишон медиҳад. ҳатто пас аз филтр шумо ҳоло ҳам дар рӯйпӯшҳои ӯ осори чеҳраи ғамангезро мебинед. ба чеҳраи ҳайрони муаллифи видео нигаред. воқеан ҳам тарсидааст. ин видео чизе ки набошад, аниқ ҳаққалан вазъият даҳшатнок ба назар мерасад. муаллифи ин видеои тикток ҳангоми парвози ҳавопаймо таҷрибаи даҳшатноке аз сар гузаронидааст, ки ҳеҷ гоҳ фаромӯш нахоҳад кард. вай ин видеоро ин гуна шаҳр додааст, ки бахтам баландӣ накард ва имрӯз рӯзи ман набудааст. ҳамаи мониторҳо корношоям шудаанду ба таври аҷибе, ки онҳоро ранги сабзи дурахшон меноманд, ба мисли як равшание, ки аз киштиҳои одамфазоӣ мебарояд, гирон ва хомӯш шуда истодаанд ва дар як лаҳза ҳамашон яку якбора хомӯш шуданд. гӯё дар байни онҳо рабитаи амиқе аст. бале, шояд ин мушкилоти маълумтарин бошад. байни мониторҳо ҳеҷ робитае нест ва шояд ноқилҳо корношоям шуда бошанд, аммо вақте ки ин ҳатто бидуни огоҳӣ ва ҳатто ҳангоми парвоз рух медиҳад, ин воқеан даҳшатро дар қалби инсон ҷо мекунад. хуб дӯстони азиз, дар ин бора чӣ фикр доред ва агар дар ҷои ӯ шумо мебудед, дар саратон чӣ фикр меомад? тиктокер бо номи Ҷордан бо роҳи сербориш ҳаракат мекунад. вақте ки ҳамроҳи дӯсташ як зани танҳоеро, ки аз наздаш мегузаштанд, ки роҳро убур мекард, ӯро дида таваққуф мекунанд. ва ба самти ӯ мегардонанд. ҷомаи сафеди ӯ дар бод меларзад, рӯяш хокистарӣ ва ё ҳамчун чодараш ранг паридааст. бале, ба эҳтимоли зиёд ин як шӯхии навбатӣ дар роҳ аст ва ман хеле ҳайронам, ки чӣ гуна онҳо наметарсанд ин корро дар мобайни роҳе, ки шумо ҳаргиз намеистед, мекунанд. аммо як чизе аст, ки вақте шумо ин видеоро бо суръати суст тамошо мекунед, мебинед, ки чӣ гуна чашмони ӯ барои одам мисли ҳайвон ба назар мерасад ва ғайритабиӣ ҳастанд. инчунин як варианти дигаре ҳам ҳаст. ин духтар метавонад ба ягон ҳолати бад дучор шуда бошад ва ӯ ба кӯмак ниёз дорад. шумо дар ин мавзӯъ чӣ фикр доред? Дар комментария нависед. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо навори имрӯзаи мо ба охир расид. агар ба шумо писанд омада бошад, дар комментария назариёти хешро бинависед, лайк монед, дар канали мо обуна шуда зангуларо пахш намоед. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.